амалиёти ҳавои тоза аз чорабиниҳои мақсаднокест, ки ҳар моҳ милитсияи экологӣ дар якҷоягӣ бо кумитаи ҳифзи муҳити зист мегузаронад. ҳадафи ин чорабинӣ ҳифзи ҳавои атмосфера аз ихроҷи гази воситаҳои нақлиёт ва дигар омилҳои ифлоскунандаи ҳаво мебошад. оиди фаъолияти шӯъбаи милитсияи экологӣ ва сайёҳӣ дар самти таъмини амнияти экологӣ ва муҳофизати сарватҳои табиӣ маълумот гиред. бемувофиқа бо мақомоти ҳифзи муҳити зист буридани дарахтони дар ҳолати нашунамо буда аз амалҳоест, ки аз таъсири он муҳити зист зарар мебинад. ҳар як чунин муносибати дағал бо табиат аз маърифати пасти экологӣ доштани шахси содиркунандааш шаҳодат медиҳад. кормандони шӯъбаи милитсияи экологӣ ва сайёҳӣ дар вилояти Суғд ҷиҳати пешгирӣ аз ҳолатҳои ба амнияти экологӣ ва муҳити зист харобиовар чорабиниҳои мақсаднок гузаронида чунин ҳолатҳоро ошкор месозанд. чунончи дар ҳудуди деҳаи сафедтепаи ҷамоати истиқлоли ноҳияи спитамен сокини маҳаллӣ Бахтиёр Малаев 7 бех дарахти тутро бе иҷозати мақомоти ваколадор буридааст, ки зарари он ба 4380 сомонӣ баробар аст. сокини деҳаи Шаршараи Панҷакен Кенҷабои Мустафоев ғайриқонунӣ 4 бех дарахти сояфкани чанори дар ҳолати нашунамо ва сабзиш қарор доштаро бурида ба ҳифзи муҳити зист ба маблағи 3000 сомонӣ зарар расонидааст. ба ҳамин монанд кирдори ба табиат харобиовари истиқоматкунандаи ҷамоати ошобаи ноҳияи Ашт Алишер Азимов, ки 2 бех дарахти садаро бурида ба хоҷагии ҷангал 2280 сомонӣ зарар расонид, аз назари милитсияи экологӣ пинҳон намонд. харобкориҳо ҷиноят муқобили амнияти экологӣ ва муҳити зист буда подоши он оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 234 кодекси ҷиноятӣ мебошад, ки аз рӯи ҳар се ҳолат оғоз гардид. риоя накардани қоидаҳои моҳигирӣ, ки ба талафоти захираҳои моҳӣ мусоидат менамояд, далели дигари зараррасонанда аст, ки ҷиҳати пешгирӣ аз он милитсияи экологӣ корбарӣ менамояд. ба иттилои масъулин, давоми моҳи январ дар минтақаҳои гуногуни обанбори баҳри тоҷик 8 ҳолати риоя накардани моҳигирӣ ошкор гардида, аз қурғшиканҳо наздик 1 тонна моҳӣ мусодира ва тибқи борхат ба қисмҳои ҳарбӣ дода шудааст. ёдрас мешавем, ки агар одати сарфакорӣ дошта бошем, сарватҳои табиӣ ҳифз ва солҳои тӯлонӣ ба нафъи инсонҳо истифода хоҳад шуд. тоза нигоҳ доштани ҳавои муҳит яке аз вазифаҳои муҳими ҳар як фарди ҷомеа ба ҳисоб меравад, зеро ҳавои тоза ба дарозумрию саломатии сокинон манфиати зиёд дорад. бо мақсади ҳифзи ҳавои муҳити зист аз тарафи раёсати ҳифзи муҳити зисти вилоят дар якҷоягӣ бо кормандони шӯъбаи экологӣ ва сайёҳӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд мунтазам рейдҳои муштарак, аниқтараш амалиёти ҳавои тоза гузаронида мешаванд. дар рейди муштараки навбатии амалиёти ҳавои тоза, ки дар шоҳрои Хуҷанд Ғафуров гузаронида шуд, дар як соат беш аз 50 адад воситаи нақлиёти сабукраф, мусофиркаш ва боркаш ва воситаи таҷҳизотҳои замонавии газченкунӣ аз ташхис гузаронида шуданд. бояд ҳар як ронандаи воситаи нақлиёт пеш аз оне ки ба воситаи нақлиёташ менишинад, бояд ҳатман дуднокии воситаи нақлиётро бибинад ва ба тозагиаш аҳамияти ҷиддӣ диҳад, зеро тозагӣ гарави саломатӣ гирифтаанд. амалиёти ҳавои тоза ин бенатиҷа намемонад, рӯз аз рӯз ин ба самти аҳолӣ расонда мешавад ва худи ронандагон низ воқиф мешаванд, ки бояд воситаи нақлиётро дар ҳолати техникии дуруст ва сӯзишвории дуруст рехта ҳавои атмосфераро аз ҳар гуна дудҳои ғализ нигоҳ доранд. бинобар иттилои кормандони шӯъбаи экологӣ ва сайёҳии раёсати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ва масъулини шӯъбаи назорати истифода ва ҳифзи атмосфераи раёсати ҳифзи муҳити зисти вилоят, маҳз натиҷаи баргузории ҳамин амалиётҳо аст, ки беш аз пеш шумораи воситаҳои нақлиёте, ки ба ҳаво аз меъёри зиёд гази зарарнок хориҷ мекунанд, кам шуда истодааст. ронандаҳои воситаҳои нақлиётро зарур аст воситаи нақлиёти худро мунтазам аз ташхиси техникӣ гузаронида таъмир намоянд ва аз истифодаи сӯзишвориҳои пастсифат худдорӣ намоянд, то ба муҳити зист ва саломатии сокинон зарар нарасонанд. дар моҳи январи соли ҷорӣ дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 2 маротиба амалиёти ҳавои тоза роҳандозӣ шуда нисбати ронандаҳое, ки ба ҳолати техникии воситаи нақлиёти худ беэътиборӣ зоҳир мекунанд ва ҳавои муҳитро заҳролуд мекунанд, чораҷӯӣ карда шуд.